Hurmatov imroz дар меҳмони мо. Ассалому алайкум. Салому алайкум дӯсти азиз. Ташаккури зиёд Маҳмудхон ки имрӯз маро ба ин толори зебо таклиф кардед. Ман бениҳоят хурсанд ҳастам ки маро ба ин студия таклиф кардед ва албатта падару модарам канали Somon HD-ро бениҳоят дӯст медорам. Силсила филмҳоро тамошо мекунам. Манам баъзе ба хабаргирӣ равам, албатта мебинам. Бениҳоят аз ҳисоби канали тоза тамошо мекунам ва мумкин ин сафро дида боз Чанд хурсанд шаванд. Ташаккур. Сипос. Аз омадани шумо мо хеле хурсанд шудаем. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад мегӯем. Ташаккур. Пурсидан айб надорад, рӯзадор ҳастед? Албатта рӯза ҳастам. Пас ба шумо пеш аз ҳама мо сабрро хон ҳастем. Зинда бошед. Умедворам ҳастем ки суҳбати имрӯзамон гарм мешавад, самимӣ мешавад ва даркориву зарурӣ мешавад. Албатта ҳаракат мекунем ҳама саволҳои шумо ҷавоб диҳем ва мухлисон тамошо кунанд, ҳаловат баранд ва аз ин барномаи мо хушу хурсандона бисёртар телевизиони шуморо тамошо кунанд. Сипос. Агар иштибоҳ накунам, шумо дар ҷодаи шоу-бизнес гӯем зиёда аз 20 сол ҳастед, дуруст? 18. Наздики 20 сол. Наздики 20 сол. Хуб, замоне ки нав шурӯъ карда будед шоу-бизнес, чӣ гуна буд? Имрӯз чӣ гуна аст? Замоне ки ман сар карда будам, шоу-бизнес як файзу барака дошт. Ба фикри ман ҳозир равияи худро, стили худро ҳофизон гум карданд. Аз кадом сабаб? баъзе чиз шлягер мегӯянд, вақте хит мешад, дигар ҳофизони масалан нав мебуранд, аз пайи ҳамун сабти ҳамун бо ин музыка кунам гуфта ҳаракат мекунанд. Яъне ба такрорӣ бештар даст мезананд. Пеш чӣ буд? Ҳама равияи худро дошт. Мисол Дилшод Тоҳирӣ, Фирӯза Алифова, гурӯҳи Иқбол, гурӯҳи Болло, гурӯҳи Адиб, гурӯҳи Фариз. ҳар яки онҳо мухлиси худро аз ҳамдигар фарқ мекарданд ва мухлисишонам буд. Ба фикрам ном ба кор кардан кам шуд. Пеш чӣ буд? Аввал ном, сони пул буд. ҳозир аввал пулу тӯй, сони ном шудагӣ. Фарқаш не. ва ёшонба нигоҳ наметунанд масалан. ин фикри шахсии ман баногози бо ҳофизо дида ханда накунанд аз вай тараф. ин ман ҳақ дорам ки фикри худама гӯям. Шумо як шахсе ҳастед ки як фурсате фаро мерасад ки ҳама ҷо Фаррух Hurmatov, як фурсате мешавад ки тамом аз назари омма дур. Сабабаша ман мегӯям, вақте ки шумо ягон каса бовар мекунеду мегиред, на илм дорад, на илми санъат да гуфтани ман. Тарбияшон ба намерасем, ягонта омдагошон тарбияшон қилганда шахсиятшон намерасем. Акун ман шумо ба якта чиз мегӯям, бахшиш аз сараш сар кунам. Танҳо чеҳраи хушрӯю афти ба зеб ҳамин санъаткорро ман зӯр гуфта нишон намедиҳам. Кифоягӣ намекунад. Да. Барои ҳамин ман чӣ гуфтанӣ? Чӯ ман як бор мебурам, як бор мефурам. Сабабашро ман ба шумо мегӯям, сухани аҷоиб. Саволи аҷоиб. Ман шуморо мисол оварда гӯям, беҳтартар мефаҳмад халқ ба фикрам. Масалан ман тагидири шумо мебиём борон, ҳичи нест, шароит вазвин. Мебиём мегӯям ки илтимос мана бурор, мана дастгирӣ кун, мананда афтам ваям ё падарашон ки ё модарашон ки мебиём. Рости гап камтар раҳматон мебиёд. Аз ҳисоби раҳм бутун акун ваҳо вай не ба маъное ки кӯча мондагӣ нест. Хулосае пайдо мешавад ки як бор дастгирӣ кунам. Бале. Ана ҳамин тавр мешавад ва я мегирам, масалан ман бовар карда унҷо ваъдаҳо бисёр мешавад. Ман шумои намепартом, ман шумо ки то охире. Ҳамин ман буром шуд, телевизион ба буром шуд, дига ман ба ҳичи дакони ман то охире шумо кидӣ. Ахай, коро сар мекунем, ҳичи нест. Ва одаманда однозначно. То якта суруд шудана чандин ҳазор сомонҳо мерад. Ба фикрам
وای مهنتی خودم میدونم چه گفتن من نمیدونم وای الله ماور می نمیدونم چه خیلی لیکن همیشه میشود که اون چیزی که مثلا شما تربیت میکنید وقتی که شما تولد میشوید چندین سالها در کاره برای راه رفتنتون و مادر و پدر گفتنتون خیر رویم 5 سال گویی صنعت هم همین طور است میگیرید تیار میکنید فردا میبیاد اگربانتون میقپد همین آخرش یا اگربان نقبادم ناپسنده میشه گپتون نمیگفتگی میشه بعد از وقت خوابش بوده میماند وقتی پونکتوال نیست ادامه میشه اینمی چیز من سخت میرسه وقتی که من میگم که تو چوی خیلی داشتی تو کیم بودی کی شدی گم منت که داشتی میگه این منت نه اینه چه گم فهمونم اینه گفته ایستادن نکن پدر و مادری ما هم حالی از سری موزده میستم کمتر به وقت روی میگه بوام مادرم پدرم تو همین کنترل نکنن اگه ما خود میبریم بتون نمیرفتگی میشیم ایسابی همین کنتک دور میشد بعضی گوشان به میبیاد من خاندم میبیاد ها فاروق و یک کدت کده و من میگم وای کی من گجاش فریب کنم نه خانه دارد نه نامش به یگون سشه نه من به پول دادگیش نیکی من برو گفته مثلا گیریم بیاده یا اون کس من به پول تیادو من فریب کنم کلیپش نکنم امروز پگه پول گفته خورم من مشینیک ده نو همیشه میشد که همیشه گپا میبیاد خنده آور اینمی چیز دلی من میشکنه تمام عبارش میبرم با سالها میگذرد با یگانس میشد با همین دلم با خیالم برارم یگانس کنم ذکر میشم و فکرم غلطیدن و برآمدن و مثلا پستی بلندی صنعتی ایجادیتی من همین چیز به همین چیز من میشکند یگان چیز نه من خدا و شکر هنرم هست خودم مانتاژ میکنم خودم سیام که میکنم مولی کس میگه که فاروق یارماتو میکند پولش مول و لیکن من آمی سای صنعت کنسرت گیریم یگان بار پول کار کردگیم نه یگان بار من این گفت شما 100% میگم ما شریفی رو مثلا دروغ گفتنم ممکن نه ها فقط پدرم میگن که باز کن بالا برومدن فاروق یارماتو باز چام کنی بالا باز دکار نیست پول کار کن میگن خنده کرده فقط اون تو میکنم وای تو میکنم نام برومدگی کفیدگی چشم اخشیدگی ایسو نغزو کار من نغز میبینم تا جایی که من میدارم شاید از اونم قبل بود که شما سیماهای ناشناس رو شناس کردید با مردم مثلا من از مژگانه میرزا میدونم یا از اونم قبل بودن یگان نفر نه یکمشن یکم مژگانه میرزا چند سال کار کردید 2006 تا 2009 3 سال 3 سال در دوام 3 سال من گفتم میتونم که مژگانه میرزا به درجه ماکسیمالی با مردمی خوجان با مردمی ولایت معرفی شد خب چی باعث کردید که همکاری شما پایان یافت حسابی سپانسرمون نبود هم سپانسر هم مولی خلق پرودیوسر که سپانسر میدونند پرودیوسر آن نفری که همین چیزا میگیرد و تربیت میکنه انجام آواز خواندن آهنگ همش چه برامده خواندن اون من فرزند شما حساب میشه یک بار کار سرگردگی من راستیگه بازار به دیسک میفروختم پنجشنبه به دیسک فروش بودم حسابی همیشه کده پول کدگی بازار جایی یک بایکو خدا داد کو به پول میرید پولی که میبید مثلا من همیشه همین کار سرگردگی بودم این دخترک موقع KVN به از سالی 6 سنفیش موکری بود حسابی روسدان بود روسجدان بود ما کمانده ما بود مکتبانده بهترین بود کمانده اوف بود نامش اوف وای داد اوف اومن فاروق میشید پر کنید دیگه اومن فاروق همونجا من کپتان کمانده بودم حسابی همون وای دخترک او کوچ خدا ما بود ما که کلام شد دیگه بود ثانی علمش نقص بود همین خیلی مکتب ادا کردم اینستیتوت در اومدم خدا شکر اینستیتوت منیجمنت تکنولوژی کامپیوتری بود وقتی که میشنوم که دخترک کسل شده است بیمار شده است چی بیماری
بیماریش وای بود که آدما گفتگی با این نیو کمتر خونش وای بود یا سیوق یا قیوق همین خیلی بیمداری میکشید من گفتم که مادرش به همینه من برای ذکر نشدنش همین اواره کنم همین کسال به من کسال گفته خودش ادامه کده نش به مادرش روز شده بودم زور میشد اون کوی خودت برور از همین خیل شده ایجادیات من با میزبانه میرزا سر شدگی این هم چیزایی که همین یک طرفی فایده نغزی کنم یاردم کنم خواهرچ خودم اواره شود کار به اشیاله کنیم کلیپ کنیم جند من نه کلیپ چیزی بوده که هیچی نمیدونستم 3 سال دوام کرد. خب پایان یافتن این کار پایان یافتن این کار البته مبلغ و فکر کردم که من زکزه مول میگیرم و کم میتیم همه خیلی گپا برآمد از همین سبب ما مثلا مبلغ که جدا شدیم میزبانه میرزا کردی مبلغ که ما جدا شدیم مبلغ ما بیننده باز هم مبلغ توانست که بزرگی خودش رو اثبات کنه. بهتره. خب بعد اونه که همکاری شما با میزگانه میرزا پایان یافت خودی میزگانه همین راه رو دوام داد یا نه؟ چند مدت؟ دوام داد خطا نکنم 1 سال یا 1.5 سال تا 2 سال دوام داد الان از همین دختره خبردار هستید؟ میشنوم که شوهردار شده که 2 فرزندن خوشبخت همش نه من خوشم یک جد شاگردی منم هسته من خیلی حساب بکنم ممکن از روی پرسیده که جهلش یا مثلا من به یگم نسبت شما یگم بد بینی؟ من هیچی گفته نمیتونم چون که بعد از وای من دیدگی منه یگم با خب این اولین پروژه شما دومین پروژه بعد از وای سر کردم من ولی جان عزیز انور احمدov غالب یوسفوف که هم کاری که دیگه وای وقتا و من همه که کار سر کردم سونی گنده زور یک و گنده زور دوی برادم و سیومین زینه من میباشد باز وای تر کرد شما رو معرفی تر کرد باز من میدونم که یک روز 52,000 دیسکی گنده زور فروختیم در دام یک روز اونجا اینترنت نبود یوتیوب نبود سالای بود و مونده اینقدر ناز نبود فقط از بازار پنجشنبه یا اینکه در ولایت در ولایت در ولایت در یک روز 52,000 نه فقط خوجم به این 52 فقط در خوجند این چه برآمد ما شام کردیم شام کنیم دوای خیلی میکنیم رفتیم کامera بود و لنتش نه حاضر تجهیزات این زور برآمد آسان کامera منجو باتری هاش بود کیف بسیام که میکردیم عذاب زور برای چی فیلم های شما یا پروژه های شما اول سناریش روی کاغذ نمیبیاد شما اینجا گفته ایستاده که میرفتیم خیلی ایده میکنیم بنوار میگیریم برای چی اولا روی کاغذ نمی اومدن همون صحنه ها گنده زور سرشویش من شما میگم چه برام دیگه وای چا کنیم یگان چیز کنیم می ها رفتیم کی من چه انکدوتش همین خیلی وای سر کردیم آن چیزی که من مهر میبندم و یک ماه کار میکنم وای چیز نمیبرم فهمیدی نه یک همونطور میگذرد میبرد اون چیزی که من بیا همین کار جور حاضر رفتیم یک تا اوزه میکنیم رفتیم همین کار رو میکنیم میگم میبرم برای همون من هیچی گفته نمیتونم چه یگان کسی برآورده خون جگر شده با متهم شده نمه من خودم میبرم سایه خودم که حافظی که نه مثلا یگان اکتیاری که نیو هم پروژیسری که من نام خودم همین سایه که میبرم گفته حرکت کردم خب من از سخنرانیتون در کرده ایستادم که از روی آب برآوردن بعضی چهرها شما خیلی افسوس میخورید پشیمون هستید غمگین هستید البته یگان خیلی شرم داشته این گفت میگم از کیها خیلی شما پشیمان هستید و گاه میگوید که افسوس من همین انسان رو روی آب برآوردم اگر میدونستم نه روی اکرام می برآوردم نه به همگان معرفی میکردم نه اینقدر دستگیری میکردم الان این جواب من این سوال من جواب میدم من یگان
шогирдои худам ман хафа не ва инсонои хуб. чаро чеҳратон тағйир ёфт? барои чӣ эсам омаде эсам омад меҳнатон ба месезам ку худатон худтон ба медонед чӣ хел меҳнат мекунед чӣ хел зид мешед чӣ хел хона мерид пул меёред ман ягонташ хафа не инҳоя ҳамаша вайрон кардам. ки вайрон кардан? миёну атроф масалан агар баъзичи хоҳараш ё модараш официально нагӯем иззати нафсишон ба нарасад. роҳзанҳо пайдо шуданд. вақте ки мебиёнд ҳеҷ ким нест вақте ки мебуранд одамошон бисёр мешаванд хешу таворошон мӯл мешаванд суратгирӣ мӯл мешавад ту фалончи ту фалончи ту фалончи ман худам онҷо метиқондагиам не ва чиз ман ба зарурам не мана ҷому мақомам худаш раҳаш дига ман будам ҳастам худоро шукр мондосиям ҳозир гиред ман хиёлам апаи падару модарам шавам ҳозира гиред ҳамин қисину сол ба ман ҷонима фидо кардам ку аку фаҳмидам ки ман бояд апаи падару модарам шавам ман ин чиза сар кардам манам аз дуни фарзандо қадар фаришта не масалан ҳамихе вақт шуд ки худованд ман ба ҳамихе расомд ки дилам ба якун апаи падару модарат шав диди ҳамиҳоя ҳамаша буроварди кади бо муттаҳам шуди бо ганда шуди фикри ваҳо ман ваҳои фиреб кади пулашони хӯридагӣ будиам ман баъзе механдам ханда мебиёд ки шумо ман ба пулки омдагӣ не ягонташиҳо ман бурор гуфта омдагӣ ҳамин ман ёрдами кардагим меҳнати кардагим шабба хона рафтагим ба лаънат ки мешунавам ин чиз ман ба дар кор мегуфтам ҳамба ҳамихе вақт шуд ки ваҳо худаш ганда не ҳамаш мумкин ҳозир мани сафта бенадам агар дилаш ба виҷдонаш бошаду зардиш бошаду ваяш бошад мумкин мана ёд мекунад пас воиму гуфта наметавонад ман мисол гандаи кардагим не ман ҳама духтарома масалан ту напӯш пешта рӯз кун инҷита рӯз кун пошикта рӯз кун мани хел мефорад мехела мефорад ҳамаша мӯл ҷанг кардаги ҷанги нақс шав ҳусната нафурӯш ҳунарата фурӯш гуфта ман ваҳои тарбияка омдагӣ писараш биям духтараш биям бо онҳое ки шумо ҳамкорӣ доштед оё шартномаи коғазӣ доштед мақсад барои чӣ шумо худатон медонед ки ҳамин гуна ҳолатҳо яъне партофта рафтани продюсерҳо ин бори аввал нест токунун хеле ва хеле зиёд ба назар мерасиданд чаро шумо дидаву дониста шартнома намекардед масалан шартномаи 5 сола ё 10 сола ки ҳақуқу надорад ки шуморо партофта равад кадам бо ки марям кадию дие кади кадам шартномаи коғазӣ буд акун рафтам бурдам нишон додам вақти ғазабам омдагинда ваҳо мегӯянд ки мебахшӣ ина агуҷош чиз мегирӣ номаш ба ичи нест масалан дар он шартнома чӣ шартҳо буданд якумаш чанд сол шартномаи чанд сол 5 сол 5 сол бо марям ё бо дия не 5 сол яъни маҳамаш 5 сола вай худаш 3 соли 4 соли охираш вай худаш саҳнаву муаррифӣ нашдак вай вақт мебаравад ку аммо ман рости гапа гӯям маҳмуд хон ман иққадар муҳтоҷи амҳо пулкор кардан набуд ман ба вай ҳаловат ман кадам ки зарарма расонда метонистам расондагим не вақте мешавад ки ваҳо оли пешам мебиёд чӣ хеле ку мумкин хабар гирӣ ягон хел ман ваҳои паст намезанам ваҳо ҳамаш инсони нақс буд барои ман мемонад вай гусиям ку ваҳои пулу чизу вай вайрон кардагиш не ваҳои ҳамин вайронкорош ҳамин ёнаш хешу атрофаш ё хола бача ё амма бача ё модараш ё падараш ивай чом куне вай ту зӯр мегӯяд не мисол гиред ивай чой ким вай мегӯяд бекор нонхӯри изофаги гум кун мегӯяд мисол халқи чӣ кардагӯ ҳисоби ҳамун ваҳо шер мешавад сони дига одам мебиёд пулдор духтар хушрӯ мебурад ягон ҷо мешинад ман ҳар рӯз неку ваҳо кардем
ягон зодрӯзи ягонташ ягон мисол овадосям ман намедонам ин чизе ман эхе гуфта наметонам мебиёд мегӯяд ки чом кун мана ман туй мебарам пул кеди мегӯяд ҳисоби ҳамин ин чизо вайрон мешавад ман маслиҳатам кардам вая ман буд имкониятам ман буд лекин нахостам ҳамин чизе худам нахостам дар корам не худашам байдашам ҳеҷ кимаш дар кор не ҳеҷ чизаш дар кор не гуфта ман ҳамин чизе худам хулоса бароядам ман зиқ мешам дума сема лекин ҳамин ман ин ҳаёту мӯъҷиза дидам маҳмудхон ман худама сохтагӣ худованд падарам модарам ман буромдамам ман 1 метр не 100 метр дурумба даромдамам ва ҳамин дидам ки кимчихе ин чиз омдагию бо ҳамин ошибкаи мо мекунем ман намедонам ҳисоби хун намедонам чизе ҳамихе ман мехоҳам ки бахшиш гирифтони бурдам ман мехоҳам ки ман мӯли тарбия метиҳам мӯли ҷанг мекунам ҳамин ёну атрофаманги бачаҳое ки мана кадеги корама ошибкаҳома ту накун мана мақсадам ҳамин мана мақсадам номам монад халқамда чизом монад ман ҳамин ман корама назм менам ман пул ба нигоҳ намекунам мин ҳамин саҳнава қаз бошадам мекунам мебурорам ҳамин ҳаловати ман ҳамин ман пулам кор кардам бутун накун манам вай нею ҳама корандиам пасту баландиш аст мисалан як рӯз савдо мешавад як рӯз намешавад бинед инқадар инсонҳо назди шумо буданд ва муаррифӣ шуданд бо кӯмаки шумо бо дастгирии шумо бо маслиҳати шумо имрӯз аз бари шумо рафтан салом алейк доред бо онҳо бенанд худошоно нодонӣ меанзанд акун манам иққадар характерам нағз не маҳмудхон ростче гӯй мегӯям манам бадфеъл ё масалан сахрестагӣ ё ҳақораткардагӣ инам ман гап намегирам мумкин вай шогирдомам аман ранҷидагӣ де лекин мана ҷаҳлу мана ваям фикри баду вайкиди не ӯи маъмул ваҳоям аман ранҷидагӣ манам аввалҳо ранҷидагӣ ҳоле чӣ хеле ки гуфтам вақте ки занӯшӣ ҷудо мешавад ҳама документдор оилаҳо розӣ 5 сол зиндагӣ кардагӣ ҷудо мешаванд рафта пурсид агар дӯстатону дӯстон зе мегӯяд духтар ганда шуд характер тӯри наомад ё фалон бисмадо буваш ганда тарафи ваҳои ганда мекунад вақте ки духтара меписам қайном ганда ҳама пасвоиму прав ҳамдосидми ҳозир ваҳоя пусид ваҳо пасвоиму прав мана пусид ман ҳозир прав лекин ман буд он чизе ки буд ман ҳамун чиза мегӯям ман як чанд интервюе ин гапа гуфтагӣ ҳайрон мешаванд баъзе ҳамунба ман метонистагими ваҳова кардагӣ гоҳо дар танҳоӣ бошад ҳам худатон ба худатон фикр мекунед ки масалан бин ки ин шогирдам аз ман рафт оне ки ман муаррифӣ кардам рафт фалонӣ рафт шояд айб дар ман бошад шояд айби ман бошад гӯё ҳамин гуна фикрҳо ҳадди ақал дар танҳоӣ ба саратон меояд ҳамин гапа дадом ман ба гуфтагӣ чува гирду атрофи ту ҳама мебравад чаро фикри яккӯми ман ани худам ман раҳмдил як дуюмаш ин ҳама чиз ба ҳам мегӯям дисциплина намедорам растоянӣ намедорам роҳбар ҳамин чиза намедорам ҳамаи акоко қабул мекунам масалан бутун нами вай де зегӯм кушоду равшан шуда мебарад ҳама чиз обрӯм намемонад уи ман дуни ваҳова қалай фарқҳо мешавад сони вабши намехестагӣ мешавад аз ҷош дуюмаш ин сеюмаш якбора решение ҳал мекунам нафоридми специалисти зӯрми ҳофизаи зӯрми мавайба пулчиқим кадагими сесон браво
брав мегӯям. Брав мегӯям. Даҳкор неман дик кор намекунам. ду нафар дар атрофи шумо буданд ва барои муаррифӣ шудани шумо гурӯҳи шумо хеле ва хеле таъсирашон ҳаст. яке аз онҳо Дия, дигари Марьям. ҳозираш ба ҳами соли ва охираш ба солҳои охир мо умеди нек дорем ки ҳоло солҳои оянда боз дигар симоҳое пайдо мешаванд дар назди шумо ки боз муаррифӣ мекунед. хуб баъди оне ки ҳарди ҳамин нафарон аз шумо рафтанд бояд ҳам ҳадди ақал телефонро гирифта не дубора даъват кардед барои ҳамкорӣ? не ягон бо қадам намемонам. оянда ҳам ин корро такрор, яъне ки занг намезанед оянда? ман не онҳо ҳам ба шумо занг назаданд? чунки ваҳо тарбияи мене ки худам боин. шумо ки занг назанед онҳо чӣ гуна занг зананд? не ман ваҳо худам ёд дода ки мегӯяд ку ҳам чиз чӣ месозӣ ки худата хӯрадай ку ҳами хеде. имрӯз мо медонем ки Дия фаъолияташро давом дода истодааст бо лоиҳаи ҳаҷвии таҷикшоу. хуб чӣ гуна онҳо пайваст шуд? ман дар ёд дорам ки шумо як муддат аъзоёни лоиҳаи ҳаҷвии таҷикшоуро ба телевизиони Салом даъват карда будед. акун росташа гӯям ман нисбати таҷикшову Дия гавзан намехоҳам. иша набуридам ҳичи ҳисоби дизе боз тарбия ваҳо бачаҳои нағз худованд барори корашон кард корашон ра равад Дия худованд кораш ра равонад хушбахт шавад оиладор шавад фарзанддор шавад гандами нағзми брафт амад ман ҳамина медонам ки вай шогирди ман тамом вай куҷо рафтааст Голливуд бибуродам ман медонам ки вай мактаби ман вай аман сар кардагӣ ҳамун ба куҷонда ки набошад шаяд саломат бошад коракош ра равад лекин баъзе ҳамин сари дастархони пур аз нозу неъмату мешунавем мошини қимату мешунавем ман аз худованд ҳамина мепурсам ки мана саршавӣ корам устодам Фарух гуфта эсаш нагӯяд ман ба эсаш биёрад шуд вай худаш мебиёд ман ба худованд ки ман единствени якта духтарак ба хурсанд шуда чапак задагӣ Зарина ҳай донеда ки территории юмора ки мебиромад вай шоу дугонаҳо ки ташкил мешад якумин бор ҳамун ҷанда буд ин сари дастархон ба хеста гуфт ки ман ҳамин устоди ман Фаррух Ёрматов ҳамин саҳна барои вай ман ҳамин устодамро ҳурмат мекунам ман ҳамин устоди ман ҳамин соҳа ва телевизионро буроварда мана шинохта то ҳамин дараҷаи территории юмора овардана ман ҳамин одами устодам ҳисоб мекунам ҳамин шумо раҳмат гуфтагӣ буд пеши як 40 кас ба онҷо чапак шудагӣ буд ман худам хел надоштам единственно яке аз духтарон ҳамин гапа гуфтагӣ ман ҳозир ҳамина мехоҳам ки корашон ра равад пеш бараванд ман худам ба ҳамин хел қабул кардам ки мактаби ман тамом ман хурсанд мешам ҳозир аллакай хурсанд мешам. хуб шумо шогирдони ман гуфта истодед оё онҳо ба гардан мегиранд ки шумо устодашон ҳастед? ина ҳама медонад беҳама не ман медонам ки ҳама медонад муҳим донистани ҳама не муҳим он аст ки оё онҳо ба гардан мегиранд ки шумо устодашон ҳастед? ӯи манба не намегирад фикри манба ман худам буромдам мегирам ба гардан намегиранд. хуб шумо чӣ будани анонсро хуб медонед? хуш анонс мегӯем мо кормандони телевизион ва онҳое ки дар ин ҷода кору фаъолият мебаранд анонсро хуб медонанд. бисёро мегӯянд ки Фаррух Ёрматов ба сохтани анонс хеле ва хеле моҳирона кор мекунад вале вақте ки он маҳсулоте ки тайёр кардааст тамошо кунем дурнаш холӣ
воҳима ҳаст, даруни он холӣ. тамоми дунё ҳам мехе мисол гирем. ман гуфтасиям ку на ҳама он чизе ки ман маҳсулот мебарорам на ҳамаш баромадагӣ. ман ина гардан мегирам. ман гуфтасиям ку ман сохта биро адам мегирам. қабул кард, накард. барои ҳамун анонс гирем, ин ҳамун мактаби ман ҳамун чиз ки мешиносам. ман ҳозир дига хека бирорам, ҳамун шояд ҳамун одамо гӯяд ки Фарух адо мазаш кандасам гӯяд. ҳам ба вай чизе қалами ман мегӯяд чихе штрих. ҳамун ягон чизи слаби бирорамам донед ки ҳамун чиз вай мешад. ҳамун қалами ман ки мебирод. ҳам ба вай қолиб шуда мондагӣ. продюсерон чанд навъ мешаванд. баъзеашон фақат исму шарафашонро поёни навор майда карда менависанд. аммо корҳои шумо аз исму шарафи шумо сар мешаванд ки масалан тақдим аз Фарух, продюсер Фарух Ёрматов. ман сразу савол метавам. чуве барои беқадр нашуданам. ман ба масалан биёну маблағи гуфтагима тиян ман умуман нома наменависам. Маҳмудхон умуман ин номнависиам қоида шай. ё бепул мекунам, ё барои худам мекунам, ё масалан зегӯм ё ҳурмати ягон кас мекунам, чириз ягон кас биромдагӣ ҳисоби ҳамун ман ин чиза мекунам. масалан шумо биду ман бигӯед ки коҷон гӯш кунед 100,000 сомон ин кинои мани сценарий ҳамаша 100% мекунӣ. номата наменависӣ ки ҷонам ки хонам сер, ишкамам сер, мошинам бензинам пур. манам мири худам ҳай, ҳаёти худам ҳай ҳамин соҳава. ман монда мешам, ман азоб метиҳам баданам. барои ҳамун ман аввал номи худама мегирам, сони браф. медонам ки бо ганда мешам, чунки омдагӣ ку ин чиз. шумо пешакӣ медонед ки барбир ганда мешавед. кӯр асоша як бор гум мекунад, ман 7 бор гум кардагӣ. ҳамун ба ҳамиха мекунам ки хача номам омад. масалан дия гирем, ҳоз дилоси ки бошад механда, ҳамин қалбаш ба дуннаш ба ҳай. дизайн кардосиям, сёмка кардим шаҳристон ба шапкачаш буд. вақте ки пешаки анонсчаш мебирод ку логотипи худама манимиҷаш калаш мезадагӣ будам да. гуфтагӣ будам, ана дидоси ки бошад агар мегӯд. ҳамина медонӣ чӯ задам ман гуфтам, чӯ ҳаминҷа пешонид ба задагима сабабаш ман туя бироадосиям, ман туи сохтосиям. ягон рӯз бирафта монӣ ман доказатка метавонам гуфта ханда кардагӣ будем. вай вақт хе фикру ақидаҳои ягон кас набуд. анамина ман ҳоли шумо мумкин сём кишем аз шумо мепартом. замоне фаро расид ки шӯхӣ ба ҳақиқат табдил ёфт. ман якчиро қайд кардане ҳастам. мо дар бораи онҳое ҳарф зада истодаем ки фардо онҳо ҳам имкон доранд ки биёянд ва ба ҷои шумо нишинанд ва дар ҳаққи шумо ва нисбати шумо сухан кунанд. мабодо ягон тарсу ҳарос надоред ки гӯянд ки ва ин қадар маблағро гирифта буд ва ин қадар маблағ мегирифту ба мо ин қадар мегуфт. ман кушодбоз мекунам ҳамачо. бемалол якбора даъват медам мешад ман наметасам, ман мебиём. суҳбат мекунем бо передачадан назм мешад. ман муроҷиат мекунам. фақат мо таърихи ҷудо шудани лоиҳаҳои назаррасро инҷо ҷустуҷӯ карда истодем. барои чӣ ин гуна шуд, барои чӣ он гуна шуд. бинандаҳои азизу арҷманд, фурсати ифтор кардан фаро расид. алон мо бо Фарух Ёрматов даҳонамонро мекушоем. пас аз он бошад боз чанд саволҳои дигаре дорем ки бояд аз эшон посух гирем. ишои соф.
калонтарин мағозаи либосу пойафзолҳои мардона дар вилояти Суғд ба фаъолият шурӯъ кард. мағозаи фирмавии Асл либосу пойафзолҳо аз Туркия. интихоби васеъ, сифати хуб ва нархҳои дастрас. суроға бозори панҷшанбе аз тарафи чапи регистон. Асл олами либосҳои мардона. бинандаҳои азизу арҷманд, баъди ифтор кардан, яъне баъди кушодани даҳон, албатта мо боз нерӯ гирифтем, қувва гирифтем ва боз ҳам омода ҳастем ки саволҳои дигарамонро ба меҳмони барномаи дидор ва ифтор ки имрӯз Фаррух Ёрматов ҳастанд пешниҳод кунем. Такроран шуморо хушомадед мегӯям. Фаррух ака, мо хеле суҳбат кардем дар бораи ононе ки аз атрофи шумо рафтанд, вале вобаста ба як мавзӯи дигар бояд ҳам ҳарф зад. зеро худатон медонед ки ягон нафар ҳамто кор намекунад. ҳама зиндагӣ дорад, ҳама харҷи худро дорад, яъне расходи худро дорад ва барои рӯйпӯш кардани он харҷҳо албатта бояд даромади иловагӣ ҳам бошад. Хуб, ононе ки дар атрофи шумо буданд, ба мисоли аъзоёни шовдугонаҳо, чанд миқдор маблағ мегирифтанд? умуман дар ин ҷо ягон маблағ гуфтагӣ гап набуд. Ваҳо ба назди ман омаданд ки мо бироем, якбор ситора шавем, якбор машҳур шавем. хуллас корро сар кардем бе ягон хел маблағу ҳиччи. ба фикрам оз дидостагӣ бошонам, аз ин гапи ман намеранҷанам, ҳайронам намешаванд. хуллас сар кардем. дар он вақт ҷия шогирди ман буд. модари ҷия хиёлашон духтарашон ҳофиза шаванд буд. истеъдодаш хуб, аводаш ҳаст. дар коллеҷи санъат ин духтарон ҳамашон мехонданд, ҳам курс ё як курс пас ҳамихел буданд. хуллас ҳамин шоу дугонаҳо ютуби мана ҳамин рӯзба оварда расон. қариби 100 000, худоро шукр. ман намегӯям ман мекунам, намегӯям ман хел ваям нест қилиқам. мо команда будем, уҷанда пул чиз набуд. хуллас вао адат карданд, корхона меомданд, менавистанд, мебарафтанд, кора мезанем, спонсор биёд, ҳамун спонсор масалан ман определённый сумма мегирам барои меҳнатам, барои телевизионам реклама кадос шумоя, радио реклама кадос, ман сёмка досям, монтаж кадосям, то тонистонам сценарий нависосям, шумо кадостон. спонсора мепоим биёд, не мо оиликба розӣ. дар як моҳ як маротиба маротиба ман ба 30 та скетч метитон мекунам. ҳамон гурӯҳ 30 саҳнача. 30 саҳнача. вай саҳначае як рӯз биям сёмкада меша. хоҳитон як рӯз бикунтон, хоҳитон нури дида корхони ман кушодагӣ омда сценарий кунтон, идея кунтон, передача кунтон, ягон худотон равиятон ёвитон, алоҳида передача кунтон мегуфтам ман. хуллас сумма аҳамин пул аҳамин чиз сар шуд. вақте ки буромад, машҳур шуд, спонсорҳо пайдо шуданд, албатта бонус мешуд. ягон хеле вай не, масалан ягон компания нохуну мӯ мекардаги стрижка причка ҷоҳо биродага маватанги пулашед натед, ин духтарон мера якче мӯша фасон кунед, якче мӯша краска кунед. масалан женский анҷому мебиромад, мурской анҷом намебирод ку. ман мегуфтам ки ба маслиҳат буд, духтаро ман анҷома якбор ту гир, ин дафъа ин гирад, ин дафъа ин гирад, ин дафъа ин гирад, сару тан де ҳамихе буд маслиҳат. мо ҳамихе омдостагӣ будем. хуллас ҳамин чиз сар шуд, брафт проект бениҳоят тоҷикистон ва машҳур шуд. гӯям хато намекунам, ман намегӯям ки ман вае сохтам, ман сёмка кардам, монтаж кардам, сценарий кардам, телевизион аниман, радио аниман, ин чиза намегӯям. шояд гуфтагӣ ягон сипа филма биёрад, ман ин чиза гуфтагӣ. хуллас ҳамихе вақт шуд ки Мадина ҳамихе хулосо омад ки маблағ кабӣ мекунад, хайвай маблағи мӯл неку, ҷанда пул набуд ку. масалан ман душанбе мерам. хуллас вай омад, розигӣ гифт, вай рафт. 3 тамон, 3 кас брафт, 3 кас кора сар кардем, ягон ошқун камбудӣ шуди кишне. сони хуллас сони дия чӣ хеле ки мегӯянд ҳар як сара охираш ҳай, ҳамихе шуд ки охир барасид.
ягон хе доду вайдод ки вашдаги мо нешидим гав задим ҳамаша хушрӯй кардим. хуллас вай браф. ман гапи худамо гуфтам, вай гапи худаше гуфт. ба ҳамин тамом. сони баъд аз вай таҷик шоу мо як сол кор кардим, акун раи худо моя бениму исӯсу гуфтам ва ёки суҳбат кардим. ва ёям ҳисоби рафтам. таҷик шоу китс буд унҷанда Баҳоваддин Ҳоҷиев мебуд. ҳамун командае ки буд, ҳамун оилае ки буд ҷудо шуд, рафт определённо вайда. ва ман ҳадиса камтар шудосим дӯже ҳадиса манижа музаффармо бо вай чиза бо буддим хуллас охири вақт проективе духтарои нав гифтам мебиён меран хушом мебиёд намебиёд ахир худам хулоса бироадам ки бас ин проект ман ба хизматаша кард. ман аин проект розӣ. ҳамин чиза ман сахт метунам гуфта ҳамин проекта ман ҳамин сол сахт кардам. мана фикрам 5 солагӣ кардан буд. аммо чанд сол умр дид? ҳаққони ҳамун вақте ки буромдагиша ҳисоб кунем ватон ба ҳамун взрыфа ҳисоб кунем 6 моҳ. баъди оне ки шахсҳои муайяни ҳамин лоиҳа рафтанд ва шумо бо онҳо, яъне байни шумо ва аъзоёни ин лоиҳа моҷаро сар зад, онҳо рафтанд, чаро ки шумо ҳамон наворҳоро аз ютуб каналатон пок накардед? акун ман агар ҳамин чиза кунам ютуб канали ман ҳеҷ кор намемонад. ва чунки меҳнати ман кун. оё бо ҳамин кор, бо ҳамин рафтор онҳо наметавонанд ки шуморо забон кӯта кунанд? ки ҳоло ҳам масалан чеҳраи моро истифода бурда истодааст, ҳоло ҳам аз пушти мо пулкор карда истодааст. акӯй набинед де агар ин чиза гириду ҳаёти шахсии ваҳова вай куниду масалан гирим ягон бачаи нағз дида духтаро мана 20 сола 25 солаи то вақте ки ваҳо ҷудо мешаванд вай духтара худаши намекушад. ҳаёт значит ҳамин қадар тақдири пешони ҳамин қадар мо нону намак шудем гандами нағзми ҳама раи худаша мегирад. ин чиз ҳам ман ба фоида овард ҳам ваҳова. ҳамин то ҳозире масалан ҳамаша шоу дугонаҳо мебинам 1000 проекти дига кунанам шумо шоу дугонаҳонда будид мегӯд ҳамин чиз ман ба баъз. мо мавзӯи шоу дугонаҳоро мепӯшем. зинда бош. чӣ буд гузашт рафт. ҳама роҳи худашро ёбад ба ҳама роҳи сафед. барори кор. замоне ки шумо бо Марьям кор мекардед, баъзан нафарон гуфтанд ки Фаррух Ёрматов Марьямро антиреклама карда истодааст. яъне аз ҳад зиёд. ман дар ёд дорам ва бо чашми худам ҳам дида будам ки шумо дар як тӯй Марьямро бо посбонҳо меовардед, бо посбонҳо яъне охранник медаромад. хоб ин оё лозим буд ба назари шумо? то ҷое ман дар дигар санъаткорон надидам ин корро. масалан ягон сарояндаи пеши шаҳр, пеши вилоят ва акун ман пеши ҷумҳуриро гуфта наметавонам барое ки ман дар тӯйҳои пойтахт набудам. ин лозим буд оё? антиреклама ни антиреклама ман ина намедонам. ваям 6 моҳ биромад. 6 моҳ биромад консерташ то нархаш 200 сомона шуд билеташ. як сеанс мондам, аз баски як сеанс мондам. инам гуфтам ку ҳамин тез мебиромдаги чизе умраш кӯта будааст. бинандаҳои азизу арҷманд, дар суҳбати имрӯза шояд ки мо Фаррух Ёрматовро ғам дода бошем, нороҳат карда бошем, вале ҳаракат кардем ба он мишмишҳо, ба он пичирпичирҳо канда равшани андозем ки қафои Фаррух Ёрматов чӣ корҳо буданд ва чӣ моҷароҳо сар мезаданд. ман ба онҳое ки нисбаташон ҳарф задем узрхоҳӣ мекунам агар мабодое ки ба иззати нафсашон расида бошем. фақат мо дар ин суҳбат хостем каму беш равшанӣ андозем ки байни ҳамон инсонҳо ва байни Фаррух Ёрматов чӣ мушкилиҳо, чӣ моҷароҳо ва чӣ нофаҳмиҳо сар заданд. ман як бори дигар муроҷиат мекунам агар онҳо хоҳиш дошта бошанд мо бо камоли майл имкон дорем, қудрат дорем, вақт дорем ки онҳоро низ даъват кунем ва агар гуфтаниҳое дошта бошанд дар бораи
Фаррух Ҳурматов дар бораи ҳамкорӣ бо ин нафар мо омода ҳастем ки онҳоро низ гӯш кунем. ба шумо раҳмати калом мегӯям. саломат бошед Маҳмудхон. Шумо барори кор фақат ба пеш. камтар бошадам таҷриби ман аз шумо бисёртар. хатогии мана накунед. апаи падару модар шавед. ба ононе ки буданд назда манда ман барори кор мехоҳам. корашон раравад, пеш бараванд. фақат ба пеш ононе ки иззати нафсаш барастагӣ бошам бахшиш. он чи ки буд ман ҳамон чизе гуфтам. зинда бош. бигзор бинандои азизу арҷманд, бо ана ҳамин гуфтаҳои Фаррух Ҳурматов барномаи имрӯзаи мо ба поён мерасад. ман ёдовар месозам ки ин буд нашри дигари барномаи Дидор ва Ифтор ва ҳаракат мекунем ки дар нашрҳои дигараш боз ҳам симоҳои дигарро даъват кунему суҳбати даркорие ороем. як бори дигар мо сипосмандиамонро ба маъмурияти тарабхона мерасонем ки барои мо инқадар шароити қулай барои таҳия ва барномаи Дидор ва Ифтор фароҳам оварданд. ва албатта такроран ба ҳамаи онҳое ки дар пеш рӯзҳои хурсандӣ доранд ҳамин тарабхонаро яъне тарабхонаи дӯстиро тавсия медиҳем.